ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали хоначиҷӣ. бародарони азиз, боз дар навори имзо мо якчанд хонаҳоро барои шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар ба шумо чунин хонаҳо розӣ бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравӣ. бародароне ки бори аввал дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписро фаромӯш накунанд. бародарони хона ягон мошин доранд, номераи ватсапи мо дар рӯиш кунанд, мо рекламаш мекунем. бародарони хуб, дӯстони азиз, мо навори имзоро шурӯъ менамоем. хонаи аввалимон дар шаҳри Турсузода мебошад, яъне дар Регар 6 сотиқ замин аст, 3 комната хона. бародарони азиз, нархша 350,000 сомон гуфтаест, бо рубли имрӯза бошад 1,816,000 рубл. марҳамат, номерои соҳибаш дар рӯи экран бароид. дар ҷо соҳиби хона қайд карда ки хона ҳамаш 100% ремонт карда, качи сақада карда, 100% харидори аниқ занг мезана. беҳуда ҳар кас занг назана гуфтаги. бародарони азиз, хуб, хонаи навбатии мо бародарони азиз дар ноҳияи Ҳисор мебошад ки 7 сотиқ замина, як комната хона чиқад тайёр карда, фундаментҳо ҳамаш тайёр рехтагия, точка хубе мегам, об свет ҳама чиша бурдагия. бародарони нархша 65,000 сомон гуфтаест, бо рубли имрӯза бошад 387,000 рубл. марҳамат, номерои соҳибаш дар рӯи экран. тагия ки соҳиби хона ки мактаб, масҷид, баленса ҳамаш наздики қишлоқ обода, одамо бисёр зиндагӣ мекунанд онҷо. марҳамат, кадоми хона харед, номераш дар рӯи экран занг бизанед. хуб, дӯстони аз шумо чӣ мехоҳам? лайк ва подписаро фаромӯш накунед. ясти кун вақти кнопкаи сархаб нихен. хонаи навбатии мо дар ноҳияи Евомча 5 сотиқ замина, 4 комната хона тайёра. чиқад мебинед састяниша. дурун ҳамаш ремонт карда тайёра, берунаш мондаги ремонт накарда. нархша 160,000 сомон дизем, бо рубли имрӯза 953,000 рубл. марҳамат, номерои соҳибаш дар рӯи экран аст. кадоми хона харед, занг бизанед. имо ватсап дорад. дар ҷои соҳиби хона қайд карда ки хона ҳама точка хубе, заминшан калона, на кадоми занг бизанед. харидори аниқ занг бизанед. беҳуда ҳар кас занг назанад. марҳамат, кадоми харидори занг бизанед. бо қатъи муомила ҳам мекунам. хонаи навбатии мо дар ноҳияи Рӯдаки мебошад ки 3 сотиқ замина, 3 комната хона. чиқад састаниша бибинед. хона тайёра, ремонт карда, качи сақат карда. нархша 135,000 сомон гуфтаест, бо рубли имрӯза бошад 788,000 рубл. марҳамат, номерои соҳибаш дар рӯи экран. дар ҷои соҳиби хона қайд карда ки мошин хона маҷус 100% чиқад ки састаниша бибинед. харидори аниқ занг бо қатъи муомила ҳам мекунем. таге бародарони азиз, аз шумо чӣ мехоҳам? ясти кун вақт нагар кадоме ки дар канали мо обуна шудаги мезанем, обуна шудам, кнопкаи сари хаб ҷахен, зангураширо пахш кунед. тамом. ҳамин кор то ки оянда навораи моро хуб тамошо кунем. ба шумо чӣ хел мошин маъқул аст, чӣ хел хона маъқул аст, ҳатман дар комментария муроҷиат мо барои шумо пешкаш менамоем. хуб, дӯстони азизам, зангуларо пахш мекунем. зангулашро ки навораи хуб шавад. хонаи навбатии мо 3 сотиқ замин аст, 2 метражамша, 1 комната дар паҳни шаҳр Дишонбе ки 43 квадрат аст. нархша 190,000 сомон гуфтаест, бо рубли имрӯзаша 1,111,000 рубл. марҳамат, номерои соҳиби хона дар рӯи экран аст. кадоми хона харед, занг дар ҷои соҳиби хона қайд карда ки хона ҳама ҷош ремонт карда, качи сақат тайёра. фақат мебелҳои ягон чиз надорад, миёд чиз надорад, зиндагӣ мекунӣ. холиди соҳиби хона қайд карда ки дар масҷид, баленса, мактаб ҳамаш дар наздики шаҳр. поёни корвон дафтан. то навораи кадоме ки дар канали мо обуна шудаги, ҳатман обуна шавед. лайк ва подписро фаромӯш накунед. кадоме хона ягон мошини фурӯшӣ дорад, ҳатман номерои ватсапи мо дар рӯи экран аст. мо дар рӯиш кунем, рекламаш кунем. то навораи оянда ҳаматон зиндаву саломат бошед.